албания пойтахташ тирена. албания яке аз кишварҳои аврупои ҷанубу шарқӣ ба ҳисоб рафта 28 ноябри соли 1912 истиқлолияти хешро аз империяи турки усмонӣ ба даст овардааст. масоҳаташ 28,7 километр, аҳолияш 2,8 миллион нафар. дар хушкӣ 4 ҳамсоя дорад. марзҳои обиаш 476 километр мебошад. дорои 12 вилоят аст. забони давлатиашон забони албанӣ аст. тақрибан 70% мардум дини ислом доранд, яъне динашон ислом аст.